дар робита ба даргириҳои рӯзҳои ахир дар марзи тоҷикистону қирғизистон вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон нишасти матбуотӣ баргузор намуд. зимни нишаст таъкид гардид ки то имрӯз 41 сокини тоҷикистон дар натиҷаи ҳамлаи нерӯҳои қирғизистон кушта шуданд. ин омор аз сӯи Содиқ Имомӣ, муовини вазири корҳои хориҷии тоҷикистон, дар ҳузури намояндагони корпусҳои дипломатӣ дар Душанбе садо дод, аммо гуфта нашуд ки аз миёни 41 кушташуда чанд нафар низомӣ ва чӣ қадар ғайринизомиянд. Ба гуфтаи Содиқ Имомӣ, омори марги 41 нафар ҳанӯз ниҳоӣ нест ва эҳтимол дорад ки бештар бошад. вазъи чанд нафар аз захмиён вазнин аст ва табибон барои наҷоти онҳо талош доранд, афзуд муовини вазири корҳои хориҷӣ. ҳамчунин дар ин нишаст гуфта шуд ки аз шоми 18 то субҳи 19 сентябр тоҷикистон мавридҳои зиёди нақзи ҳарими ҳавоии кишвар тавассути ҳавопаймоҳои бесарнишинро сабт намуд ки онҳо аз қаламраи Қирғизистон ворид шуданд. ба гуфтаи масъулин, дар дидбонгоҳи марзии Қароқули минтақаҳои Мурғоб ва Лахш соати 8 шом, дар дидбонгоҳи марзии Марғансу соати 8:16 шом ва дар дидбонгоҳи марзии Қизилард соати 9 шом ҳавопаймоҳои бесарнишин мушоҳида гардиданд. Содиқ Имомӣ изҳори итминон намуд ки амали таҷовузкоронаи Қирғизистон алайҳи Тоҷикистон иқдоми қаблан таҳризӣ шуда буд ки барои он далелҳои рӯшан мавҷуданд. Имомӣ гуфт, ҳамлаи иттилоотӣ ки ҳар як ҳодисаро ҳамроҳӣ мекард, пур кардани фазои иттилоот бо маълумоти ғайривоқеӣ ба шумор меравад. дар баробари ин, кӯчонидани беш аз 140 000 нафар сокинон аз маҳалҳои гирду атроф дар шароити мо барои ин кор чанд рӯз лозим аст. дар ҳамин ҳол, мо шоҳиди таҷаммӯи нерӯҳои зиёди низомии ҷониби Қирғизистон дар дарозҳои сарҳади худ шудем ки баъдтар ба таври ғайриинсонӣ истифода шуданд, афзуд муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон. мақомоти Тоҷикистон ба ин назаранд ки низомиёни Қирғизистон ҳадафмандона ба мошини ёрии таъҷилӣ ки дар дохили он як фелдшер, як зани дар моҳи 8-уми ҳомиладорӣ ва 2 кӯдаки хурдсоли 5-6 сола буд, аз нориҷакандоз тир холӣ карданд. гуфта мешавад ки ҳамаи онҳо аз ҷумла ронанда зинда ба зинда сӯхтанд. ин амалро кишвари ҳамсоя кард ва ҳамзамон Тоҷикистонро ба таҷовуз муттаҳам мекунад, афзуд Содиқ Имомӣ. даргирӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон рӯзҳои 14-17 сентябр рух дода, дар пайи он аз ҳарду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ гардиданд. мақомоти Қирғизистон теъдоди кушташудаҳоро дар он кишвар 59 нафар гуфтааст.